ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳамшаҳрон, ҳамватанон. Имрӯз 14 июн соли 2025 дар радио мавҷҳои Америка, радиои самарқандиён шумоятон дӯстони азиз. Мо дар студияи AM 860 Далер Хамидов ва Ҳакимака Раббилпур мо шуморо ёд кардем дӯстони азиз. дуруду салом ба тамоми тамошобинон ва тамоми он касое ки моро мешунанду гӯш мекунанд аз садои Самарқанд, Филаделфия, аз мавҷҳои 860 як м хушомадедон. Нурида Тоҷисар имрӯза барномаи сарм кирд. мавзӯи барнома яке аз ҷавонҳои муваффақ ки инҷо Америка омада кор карда писари дӯсти гироми ман Мизроб Хонака Ҳамроев, Азизҷон Ҳамроев мебошанд. имрӯз хостем аз он кас ки мисли Америка омада чӣ хел корҳо сар кардан, аз чӣ кор сар кардан, ҳозир чӣ кор мекунанд, барои ҳамин дусе сухан мегуфтанд агар то баҳси оянда. аз ин кас сипосгузор мешудем. Азизҷон сар мекардед ки шумо ҳакимака мувофиқи ҳамамон аввал бале бад бисёр барои ҳамшаҳронон муҳим аст. дӯстони азиз, бо шинос кардани мо азизхон бояд як марта бармегардем. ҳафтаи гузашта дар Филаделфия мери шаҳри мо хонуми Черел Паркер як пешниҳод карданд ки барои ҳамшаҳрони Филаделфия 30,000 та хонаи нав созем ёки хонаҳои будагиоя таъмир карда аз дигар ҳамин халқро расонем гуфта. умуман ҳамаи шаҳрвандон барои ҳама шаҳрвандон. барои ин меримон пешниҳод карданд ки $7 миллиард дар кор мешуданд. ҳамин пешниҳоди мерамо тасдиқ шуд. барои шаҳри мо камбизотон ино программешон номашон хом хона. барои ҳамин бисёр ҳам як қарори даркора буд барои мо 30,000 та шаҳрвандони Филаделфия бо хонадор мешаванд. барои мо миннатдори худамоя барои мерамо яъне нав хонадорое барош ин гап корҳо асосан ҷавонон, пиронсолон, ҳамаошон ба 30,000 та хона сохта мешавад. ғайр аз ин шаҳри Филаделфия мо налог мегӯем андозии маошии моҳона. ҳамон андозии маоши моҳоная дар шаҳри Филаделфия кам карданд. анакнун аз 1 июли соли 2025 мо ҳар яктемо барои маошамо 3.74% андоз мисупорем, налог мегӯем. чиқадар буд ин аввал ки ҳозир самарқандиё ба як забони худамон ба як шеваи худамон ба простой карда фаҳмон додиям ки дӯстони азиз налогамоя проценташа кам кардан шаҳри Филаделфия 3.74 шуд. агар шумо резиденти Бакс Каунти бошед, агар аз ваям кам налог месупоред 3.43%. ки мана ҳамин шаҳрамоя мераш Черил Паркер ҳаракат кайсин ки хона созам, налогоя пас кунам. мери навшудагӣ ёки мери навшудагӣ ин кас худашон адвокат соҳаи коркардондаги ягумри. ман ҳозир ҳам пешниҳодо кайсен ки шаҳри Филаделфия ман 2025 сола Америкаи энг тоза, барои ҳаёт энг комфортни, налогаш кам будагӣ, бизнеса корош пеш мерафтагӣ шаҳр кардан митиям гуфтагӣ. дар ҳақиқат мана ҳозир ман дида гаштем шаҳрда бисёр кӯча тоза мекардагио пайдо шудагӣ. одамо шаҳрро тоза карда волонтёроя ҳам аз тарафи давлатам. стрит департментамо ҳаст, мона мусор мекундаги компаниё, кӯчаҳои тоза мекардаги компаниё. ҳозир ҳам хеле як фаъолона ҳаракат кайсен ки шаҳри Филаделфия дар ҳақиқат Америкаи энг тоза шаҳроша яктишба кайсен мерамо. дӯстони азиз, дар инҷа ҳафтаи гузашта ҳамшаҳри мо Далер Ҳамидов инҷа шидем, кас бисёр марди пурҳунару пурдониш, ҷонишини раиси иттифоқи тиҷорати Осиё Миёна ва Ӯзбекистон дар штатҳои Муттаҳидаи Америка, Филаделфия, Нью-Ҷерси ва Делавер кас интихоб шудан табрик мекунем. ино кас вазифаҳои сармоягузора барош кас маслиҳату худашонам
ҳамкорӣ мекунанд. ҳифзи тиҷорат чӣ хел ҳимоя карданд ки шумо як чиз кишед тиҷорат ва чӣ хелро боиша мекунанд. сони мулоқот бо ҳукумати шаҳр, ҳукумати ҳамин худи нордистимон, ҳукумати аёлатимо ва форумҳои тиҷоратӣ ки байни ҷумҳурiyои Осиё миёни Тоҷикистон, Ӯзбекистон, Қирғизистон ва Қазоқистон ҳастанд. ин кас ҳамкорӣ ка метавонед ин касба муроҷиат карда дар офисашон адресу ва телефонҳои мондагӣ ҳамҷо муроҷиат карда ино табрик мекунанд. вайкати инам як кори калон. ҳаким ака, ин на ин ки барои Осиёи миёна ин ҷамъи ки 56та давлатҳои кишварҳои осиёигӣ муҳоҷирот аку мо айна наша гуфте анамуна ассотсиатсия як бисёр калонаш аст дар шаҳри Филаделфия, Нью-Ҷерси ва Делавер. ҳамин интихоб кардан мо қабул кардем пешниҳодашона, таклифашона. мана ҳамзанин лавозима боз якбор муборак шад. ташаккури зиёд, раҳмат. дӯстони азиз, ҳамшаҳрон, мо боз як марта ҳамон мавзӯи худи асосия мо ба бармегардем. ҳаким акаем шинос кардан соҳибкори машҳури шаҳри Филаделфия, ҳамшаҳри моҳон, худашона фарҳангашон кати, таълиму тарбияшон кати, номашон буровардагӣ, як обрӯшон баланд будагӣ байни ҷавонон. ва Азизхон Ҳамраев, марҳамат. Азизхон, хушомадед студияи моонба. мона ҳар ҳафта ҳозир як статистика бурсем ҳаким ака, то 1 миллион одама тамошо мекардааст. мона радио мана ҳанамин ҳар якта номерамоя 70та группава бо шеър мекардем. ва па ин даҳумин барнома даҳумин барнома. лекин асар як камтар одамо бовариам надоштанд ки мо наметавонем ҳамин кора бурда. немана шукри худо ки мана даҳумин шумориш омӯхта мешуд одам бурдангира ҳамаша мардумам омӯхта мешаванд. Азизхон, ана акнун гап шумоба ҳамин ҳамватанонба гуфтатед. ассалому алайкум. радио гӯш кайсаго ҳама мухлисо. радиои Самарқанди Филаделфия, садои Самарқанд, барои Самарқанд мавҷи 860 AM 1. ҳамотонба ассалому алайкум. алайкум ассалом, хушомадед. гурида 4 чандум сол омадед Америка ва чӣ хел шуд омадагитон, таърихаш? ман медонам ки шумо Самарқандба ҳам як соҳибкори машҳур будед. аз дастатон бисёр корҳо меомадуд, корҳои калон карда, тиҷоратӣ карда мегаштед. мана ҳамин чӣ якта ҳамин сабаб шуду 2000 чандум сол омадед ту ҳамин Америка ба бо аз дигар аз нол сар карда бо ҳамин дараҷи баландатон барасидед? далерака ин ҳама чиз осон дикади нашудааст. мон худатон медонед аз Самарқанд мон ва бозори критеринка ва директор будам. барои фарзандо ояндаи бачаҳои пухта омадем Филаделфия 2010. яке аз калонтарин бозорҳои Самарқанд буд. бозори калон критеринка бозор ба 5та бозор нигоҳ мекард. Сартепа бозор, Дагбитский бозор, Супер бозор, хишрав будаги мол бозор. номи кӯниш Мармар бозор буд. Мармар бозор. 5та бозор нигоҳ мекард меамон Мармар бозор. якта бозори аммо Мармар бозор главнаш буд. ҳаминоя. Калонаш ҳам бозор буд, аммо бозорба ҳама мондаги бозорҳо ҳамеш ҳамин бозорба нигоҳ мекард. аунҷо биромадем мана 2010 худо бошкур буридем грин карта, ояндаи бачаҳо гуфта омадем. ҳамин каде ҳамҷа мондем. мана хай худо бошкур то ҳамеша бирӯза ҳамҷа қат-қати одамои худомон қат-қати ҳам шахси ина бинед азизон ва шумо 2 сол паси мо омдед. мо онча омдем ки мана шумо ҳозир диллер яке аз бузаргонҳои пешсафи Самарқандиён ва аҳли ҳамин шаҳри мо ки мо азоб мекашидем куҷо рафтара мошин омдан мошин кӯнаам мегиред ки оли кор накардед. 1-2 сол кор кардам ба пурсупос ҷидо қиён буд. мана шумо ин кор ба омдед. албатта як муваффақият ки мана аз они худамоям ҳамихел дилерҳо пайдо шуда чанд сол боза мушкили одамоя осон кашид. аз ҳамин ду сухан муктед. ҳозир анча аз киҷо омад ҳамин идея? дӯстони аз ман шумо ба якта чизе гуфтаним ман ки ҳозир
ҳакимакем гуфтаи гапоя Азизхон ҳамин Пенсилвания штати Моонба ва гирду атрофи Моонба яке аз мошина савдо мекардаги дилерҳои эн калонашон. Ана ҳамин бизнес чӣ хеле омад шумо ба? Аз гиҷо сар кардед? Барои чӣ ҳамин бизнес кардед? Машғул шудед? вақте омадагон буд 2010 монам чортарафка мегаштем. Якта мошин кофтам ва сарсон мешудем. Аммо 2015 сар карда ҳамин корба даромадана ҳаракат кардем. Чун одамо сал камтар будан. Одамои худамон ба ёрдам тем. Яъне 10 сол шуд, 10 сол. 10 сол шуд. 10 сол буза ҳамин корба. Соха даромадагима сабабаш ки барои одамои худамон одамон ба савуктар карда. Мадад расонда, мушкилашуно осон карда. Мушкилашуно осон карда барош ҳамин корба даромадем. И сони мона медонед додам ба мошин фурӯхтам ба баъзи одамон ба сал маблағашон камтар бошад агар ҳамон тарафаш кида ёрдам дода одамон бояд тезтар поча ба хезондана барош. Яъне кредит беам метед ми мошина? Кредитта аз худамон метем. Аз худамон. Будаст не хез Вайшама вақташа метем. Почашон ба тез хезан шуд. Ҳамон фақат барои одамои ҳамин ҳамшаҳри худамон. Мана ҳамин ҳозир она ҳазор одамо тамошо кайсен. Бо як марта ҳамин аниқ кунем ки ман ҳозир назди шумо ба раваму ман ба мошин дар кор. Лекин акаи Азизхон мана ҳозир пулам нест. Ман наздикӣ ба омадагӣ. Чӣ ёрдам дода метавонед? Биём агар шумо мошин метед ман ба. Мошин метем. Азизхон шумо номи компаниятон, телефонатон ҳамҷа гӯед ки одамо донам ва номашо ваяша. Дигар мишон. Компанияма номаш Cargoes LLC. Номер телефоном ҳамин 215 554 53 36. Алоқа ва брон худохоҳ насиб бошад адресимо. Ин ҳамон баслтон кати тревоса ҳамон кунҷаш ба ҳамоҷа ҷой гирифта шуд. Агар аз тарафи Филаделфия шаҳраш бетагар тарафи Бакс Каунти ба нигоҳ карда бетагар баслтон када омадан ба абайбери гузаштан ба якум светофор баъди гузаштан 13069 Баслтон Avenue Филаделфия зипкодаш донистам онам наса. Биён агар ҳамҷа офисамо ҳамҷа ба адресимо Аз мошин додам бо чӣ хел хизматош аст? Номереша метед ми ва я суғуртеша мукунед ми? ҳама кораша када додам ба ҳаракат мекунем. Ҳамеш офисамо ба када мешуда. Агар биён агар маъқул бошад мошин гиранд инспекшену инспекшенаша баъди уже мошин полный номи одам ба оформид шуда тамом шавад. Иншуренсаша баъди кадан сони инспекшенаша устохона ба кадан. Акин як сола забони мо ба як сола чӣ мегӯянд оя? Registration. Registration аз теғасмотор мегузарад ва ҳамин бари гап накун. Одама барои фаҳмидагишон. Якта ҳамин офиси моон ба бисёр ҳамватано мебиён ки проблемаи яке аз онҳо мошина мегиранд, шумо бовар карда додед, якума дуюма пулаша метияну пулаша надода мемонад. Мошин дасти ваёба. Барои ҳамхеле чизо мо дуюм компаниямоя номаш кади ва одам ба муфроше ва одама номашон ба мугузорнем компаниямо залог барем мисол лин холдер мегӯянд мо худи документаша дошта истодаги барем мистем. Мошинаш чӣ мешуд? Мошинаш мистод худаш ба. Мошина номаш номи худаш ба. Номи худаш мешуд. Ҳамеш номи вай ба мешуд. Фақат тайтл документи рӯйқаташ буд. Номи компания монам мистод. Ҳуҷҷати мошин ва номи монам мистод. Мона рухсатамо набошад фурӯхта наметавонам. Ҳисоб-китобашона маҳкам карда шуданд. Худохоҳ насиб бошад сони мон агар надода рӯз шуда гардад чӣ? Пулаша надод мана чанд маиша. Ҳаракат мекунед шумо блок кардед. Мошина хеле вақт мошина бардошта мебошад. ҳама хел қарордортон ҳаст. Договор қарордор ҳама хел аст ки агар ҳамчун шавад мошина мегирем та вале. Мебием ки қарорамо ҳаст. Ҳамон ба нигоҳ карда ҳамна ваяш кардид.
نمی‌بینیمشون. азизхон мана мо медонем ҳамин ҷомеаба шумо ҷавонони мона яке аз обрӯнок инсонаш ҳастед. Фақат нағзӣ мекунед, дастатон кишод, дилатон сафед. камтар моонба дар бораи келинам гуфтатед. рухсора мо медонем мутасам ҳамин аз қиинлӣ сар карда, аз ҳамин америкаба омада ҳама чиза аз нол сар кардагӣ гӯем. мана ҳозир ҳамахел дараҷа ба растагӣ ки салони худашона доранд. мо медонем ҳамина ҳамеш ба шумо ёнашон ба истода фақат дастгирӣ кардагӣ. ҳаман фақат шумо ба дастгирӣ гуфтагӣ. ҳамин гуфтатед чӣ хелин салон кай кишодетон. рухсора я омадаги вақтамон ба ҳама тарафа кор мекардан. кори туғӣ ёфтан ҷудо қиин буд. барои ҳамон мо маслиҳат карда ду келинамон додарамам укешам ва рухсораям ҳамин соҳи парикмахерия китан вайба ҳаминҷо ёд гирифтам ҳамин касба. ҳаминҷаба инҷа Рузвельт кади вайба редлайн ба угловояш ба ҳамҷа Тони Энгайт гуфтаги институт буд. ҳамҷаба ино рафтан, ду келино рафтану ҳамида омадан маъқул шуд. омада маслиҳат кардем ҳамин кор тоғри муброд аз дигар корро дида моонба тоғри мебиёд. соха гирем, ҳунар гирем гуфта оиломая бачаома ҳамин ҳунар бародаратон ҳамроҳи шумо омда меестон баъд омда ме бародари ман ҳаман авазхон як 3 моҳ пеш омада сони ман омадам. акун ман аз Самарқанд биромадагиам сал қиин шуд. амба 3 моҳ 4 моҳ нигоҳ карда истода сони ман биромада омадам. ҳамна хонда тамом кардану баъди хондагошон диёшонам сохадор шудан. мана диёшонам дута ҷоба корба дар омадан. худо башкур хай ҳамин шабрӯзба омада ман як 3 сол боза парикмахер китагӣ салон худашона кишодагӣ чанд кас кор мекунад? ҳозир як 15 та одам кор мекунад. худо башкур ҳамин шабрӯзба калон будааст. 15 та одам кор мекунад. ҳама чизамо ҳаст унҷа, массажамоям ҳаст. акун мӯли чиз барои заифо, акун занҳо нохун, афт, чеҳра, косметолого тату мекунанд. заифо ба ин соҳаҳо ҷудо мӯл вайба группаба бӯлак мешуд. ҳама группашона кадам ба ҳаракат кардем то чиз магазинашонам тайёр карда додем. то чиз магазинашонам ҳаст. ин азизён вай мо вақте омдагем бо камчин будем, ҳамин шаҳрҳо гаштака доштем. аз ҳамон гаштак одамои медонӣ падарату дӯсту ҳамашона медонӣ ван ин ташкилотҳо вай карда мо чандта ташкилот сохтем. ман аз Самарқанди Американ 19 совоза монда будам. шумо ҷавонаҳо карда ягон гаштак ҳамнишинӣ доретон, бо кадом забон гап мезанедтон, чӣ фикр мекунед унҷа аз зиндагии аввал ҳама як гуфта медодед. мана дар ҷои шӯҳратманд ҳастед, дӯстотон хеле бисёр. дӯстомо кади мо гаштакомо ҳаст. ягла дӯстомо мана далиракимам шумоям ҳакимам шумоям медонетон. ягла дӯстомо мо ҳами адани дӯстот шита худомо шита худомо маслиҳат карда якта кора сараша китан ба ҳаракат карда худи ҷойро кади қати ҷамъ шуда ҳамин кора кардан ба ҳаракат мекунем. вали вақт ҷойромо маслиҳат метиҳанд вай карда шумо маслиҳат медиҳон вай карда. албатта به این چیزا نمیشد. البته جورو بر رحمت جورو بدگاشون به هر یک تاشون به چون که جورو هستن. من دیدم دورتون بچهای خواندگی همه زیایی گفته که چون زبان مادریش با من با فرزند با این با همه خیلی بچه‌ها حرکت میکنیم. گپ میزنیم بچه‌ها که در برای مصلحت اویلا بچه‌ها کار همه چیزا جورو کردیم مصلحت میکنیم حرکت میکنیم چطور پگاه به آینده و بچه‌مو هم توغری کلان شده
Аку роҳи нағз баранд бачаҳо ба тарбияшан албатта худшинос шаванд. ин чизо кадам ба чунки мӯли ҷоба ҳар хелин гапҳо шӯсас ҳар хелин одамо рафсен равои нотуғӣ ба ҳам ба мон ҷойро кадем маслиҳат кадем истем ки ҳамин бачаҳо контрол кунем туғри ра бимонем баъди мон чунки дӯстро дастгирӣ мекунанд мегӯянд. албатта монам мана падару Ман моям як бачашон чизро бисёр ҳурмат кардам ондагӣ акмака ман ҳозир касба нишонда мегӯям як чанд марта шунда мондам ки кас падарашона дадаҷон мегӯям дадаҷонам мегӯям дигароба гап задан баям ман мана ҳамин ҷавонони мон падари худаша дадаҷон гуфтам ба шарм медорам бисёраш шарм доштан мегӯяд дадаҷон амаъни дад мана англиси дад дад дӯст медорам ман шумоя нағз мебинам гуфта айнан забони адабии тоҷикӣ лекин ин кас ҳамина ифтихор кати ҳар сафар мегӯям ҳар ҷо ба ҳамроҳи худашон гифта мегарданд ҳар якта маъракаҳо ба музею выставкаю дигар ба дадаҷон гуфта мегарданд ҳамин ана ҳамин када шумоя уфсудаги гапатон фарзандатонам дисаст бая мо боварӣ дорем ки пага боям калон шуда шумоя дадаҷон ҳозирам ана ҳамин чизои оиладорӣ фарзанд шумо падаратон се авлод чӣ маъно барои шумо дорад ин дадаҷон гуфтан ин ҳар якта марда ин бутун ғурраи калон аст қарзу фарз фарз аст падару модар набошанд ин дунё ба мо намеомадем аз бирамон падар модара аз илоҷатон будагешча калотонро бардошта гардетон агар аз дастатон набиёд дастатонро бардошта гардетон мегӯям болои саратон барша гарча мегӯям саратонро бардошта натонетон дастатонро албатта бардошта гардетон ин падарон модарон ин дунёба меҳмон монбарин моно худомоям меҳмон лекин падар модар ба чӣ қадр ҳурмат иззат кунетон агар ҳамқа ҳурмат иззата гардонда мегиретон а фарзандатон мегиретон а фарзандатон набошам а худо мегардад аз бирамо падарон модароноя ҷудо ҳурмат кунетон ино якум ҷо ино баринаш намешуд ино ва якта гап мегӯям ки ҳар якта одама вақти қииндеш бе ҳама патофта рафтагаш мумкин ҳамааш то будаги дӯст дошам будаги хонангошам ҳама лекин падараш кади модараш патофта рафта наметавонад аз бирамо ино ҳаққони дӯст абади чойни савол дем падари шумо якча намунатарин фарзандони Самарқанд барои забоношу фарҳанг аст намунави ҳақиқатан мегӯштаги мард мана амҷа аз радио саломат бошам дӯсти гиромиро падаратонро салои моро мерасонед касба масъалаи фарзанд ба омадан ба чӣ фарзандатонро тарбия кардан калон кардан мушкил шӯйсасми дарами ё неми ё чия ёд дойсед ва ё ба фарзандо мактаба раву биё мекунем оилаба ҳаракат мекунем оилаба туғри нигоҳ кардан ба бачаба кадомга забон гап мезанед тоҷик забони худомо якумаш акун забони худомо гуфтам мо аз шаҳри Самарқанд ота бо мо амо регистон мана дадима 4 авлодашонам регистон ба гузоштагӣ регистона кадом гузар ҳози калон шуд фаҳмидам ҳози калон гузараста биби хонума амҷа гузоштагӣ мана дадимам амҷа даҷунамам амҷа калон шудан амҷа вай кадан амонба мон мӯлтар тоҷикӣ дани тоҷикобод тоҷикои худомобод самарқандӣ ҳамватаномобод калон шудем ҳамба ҳаракат мекунем ки худома қоида қонуномо аммо Самарқанд будагӣ урф одатомо гум шуда наравад гуфта ҳаракат мекунем ҳамин чиза ёд додан ба ҳаракат мекунем ки акнун аин Самарқанд сал дигар хеле урф одаташ будагеша барош ҳамун чизо баъди фарзандомо гум нашавад мегӯем ҳаракат мекунем агар вай чиз гум шавад агар тариқамо гум мешуд тариқамо гум нашудана барош фарзандо ба ҳамин чиза ёд дода рафтан дар кор ки бачом илоҷаш бошад аистон набурод эшонбободно аинҷа мон аинҷа шумо венҷа калон шудетон лекин ҳамин тариқамоя дониста бачаба передават кунетон
нав авлодо фаҳмидагаш дар кор ки аз киҷо омадаем чӣ хелен будаем чӣ хелен шудаем. Офарин. Ана гапи зӯра Аз задид. якча ҳозир провокатsion шумо савол мекунам. Мана ҳозир гӯш кайсем ҳаким кати ҳама тарафа бизнесам кайсед, келин баян бизнес ки шуда додед, авазхонам оилашон ба дастгирӣ мекунед, падар ёнатон ба ҳамиҷа хонишудон ба зиндагӣ кайсед, фарзандоям калон кайсед, ғайр аз вай бо футболам бозӣ мекунед она? Боз кадам истем. Ҳар ҳафта футболам бозӣ мекунед он. Бо ҳозир мана гӯсед ки самарқандиёя ҷомеаша ҳаёташ баян мон яктан имта маслиҳатоям доресем. Барои чӣ ин коро шумо дар кор? Мисол шумо ҳаёти худатонро гузарондан гиред, ин ҳаёти худаш кати бо ҳамину баян маслиҳат дода истойсед, чӯ дастгирӣ кайсед. Чӣ ба дар кора мекунад? Масъулияташ скасенден кас, аммо ҳамуна пурсӣ мекунем. худо бошкур далирака акун мана ҳакимам мана шумо падарама медонетон мана ҳаётамба ҳар якта одамба кумир мешуд ку як касба оқша кайгаш мебуд. Ман ҳаётамба фақат ҳаракат кайги барои дадемба оқша кунам. Даҷона монанд шавам. Манба худи дарахти калона манба падарам. ҳамон кас кайги корошуна дидаги ман, ҳамон кас ҳаракат кайги гапошуно гуфтагошуно шуниндаги ман, ҳамон ба ҳаракат мекунам ки ҳамон падарам анча кор барои Самарқанд кардам. Аз дастшон омадагиш ман мӯли одамоя мисол оварда метунаму, лекин ҳамон мӯлиё дида дадем мана мӯлтар Самарқанда барош бисёртар ҳаракат кардам. ҳамуна акнун мон Америка омадем, ҳамин шабрӯзба Америка баям ҳамон чиза сал боштам кучан расидагашча ҳамин яктан имта одамоба ёрдам киям мегӯм ки ҳамон урф одати дадем гум шуда наравад. Иншолло бачаҳом оянда ба гуфта маъни дод када бачаҳом баям гузарондана ҳаракат кайсем. Дӯстони азиз, боз як марта мо шумо мегӯем дар радио Мавҷҳои Америка, радиои Самарқандиён AM 860. ҳаким ака, имрӯза 30 дақиқа мо ҳам хеле парида гузашт ки нафаҳмида монем. Афсӯс ки ҳамшаҳрон эфири мо 30 дақиқа вақт дорад. Азизхон, шумо ба ташаккури зиёд ҳамзалин меҳмон. саломат боштон, хушомдедон. Ҳамшаҳрон ҳамин хелин ҳозир то сафари оянда дӯстони азиз, шунавандагон сардафтар шуда геш дар кор ин каса навестара раҳмат ҷаззадатон. ташаккури зиёд.